ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нархи Наво. Касе дар канали мо бори аввал аст, дар канал обуна шавед ва дар видео лайк монанро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешравии ҳар як таомо шумост. дар имрӯза видео фақат хонаҳои фурӯшӣ мешавад. агар шумо харидор бошед, видеоро то охир тамошо кунед. бохабар мешавед аз нархҳои хонаҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошанд. барои дастгирӣ кардани мо як дона лайки бепула монед. раҳмат бародаро барои дастгиритон, барои лайкмонитон. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат 4 сотиқ заминай 4 дар хона ҳаст. об ва светаш дар наздикиш аст. документ ҳам дорад. кухни баняш дар дохили хона аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. подвал ҳам дорад. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 150 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагои соҳиби хона. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигузоред. баъди тамошои видео ҳатман фикротона дар комментария нависед. касе дар канали мо меҳмон аст, дар канал обуна шавед. як рӯз пас ё ду рӯз пас видеои нави хонаҳои фурӯшӣ мешавад. ҳатман дар канал обуна шавед. мо мегузарем ба дигар хонаҳои фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд 29 микрорайон 6 сотиқ заминай хона дуошонага 7 дар хона ҳаст. об ва светаш дар наздикиш аст. документош 100% аст. гирдаш маҳкам аст. кухни баняш дар дохили хона аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 400 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Фархор 12 сотиқ заминай 4 дар хона ҳаст. об ва светаш доимӣ ҳаст. документош 100% аст. кухни, ошхона, ҳоҷатхона ҳам дорад. ремонти хонаҳо миёна. хонаро суросчина фурӯхта мешавад. нархаш 150 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагои соҳиби хона. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе райони Рӯдакӣ 5 сотиқ заминай 3 дар хона ҳаст. об ва светаш доимӣ ҳаст. документош 100% аст. кухни баняш дар дохили хона аст. ремонти хонаҳо миёна. гирдаш маҳкам аст. нархаш 300 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагои соҳиби хона. варианти алишам ҳастай бародаро. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд 14 микрорайон 6 сотиқ заминай хона дуошонага 9 дар хона ҳаст. об ва светаш дар наздикиш аст. документош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. гирдаш маҳкам аст. хонаро суросчина фурӯхта мешавад. нархаш 575 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагои соҳиби хона. варианти алишам ҳастай бародаро. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро
аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Хӯросон 10 сотиқ заминай 3 дар хона ҳаст. об ва светаш доимӣ ҳаст. документам дорад. кухни баняш дар дохили хона аст. ремонти хонаҳо миёна. нархаш 120,000 сомон. касе харидор аниқ бошад бо арзон ҳам мешавад гуфтагай соҳиби хона. варианти алишам ҳастай бародаро. агар шумо харидор бошен, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор 10 сотиқ заминай 2 дар хона ҳаст. об ва светаш дар наздикиш аст. документош 100% аст. гирдаш маҳкам аст. хонаро сӯрочина фурӯхта мешавад. нархаш 160,000 сомон. касе харидор аниқ бошад бо арзон ҳам мешавад гуфтагай соҳиби хона. агар шумо харидор бошен, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Вахш деҳаи Навобод 8 сотиқ заминай 5 дар хона ҳаст. об ва светаш доимӣ ҳаст. документош 100% аст. кухни баня ҳоҷатхона ҳам дорад. 3 дар хонаш бо ремонти замонавӣ таъмин аст. 2 дар хонаш без ремонт. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 170,000 сомон. касе харидор аниқ бошад бо арзон ҳам мешавад гуфтагай соҳиби хона. варианти алишам ҳастай бародаро. агар шумо харидор бошен, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, видеои мо ба охир расид. агар шумо лайк мондагида бошен, барои дастгирӣ кардани мо дар видео лайк монед ва фикротона ҳатман дар комментария нависен. айкуҷо хонаҳои айкуҷо мошин, айкуҷо заминҳои фурӯшӣ, квартираҳои фурӯшӣ арзон бошад, шумо ҳатман фикротона дар комментария нависен. мо фикрҳои шуморо мехонем. айкуҷое ки шумо гуфтен, мо ҳамоҷа дастрас мекунем, пешкаши шумо мегардонем. шумо моро дастгирӣ кунед, дар видео лайк монед, видеоро падилиса кунед. беҳтарин комментария нависана фаромӯш накунед бародаро. чанд қайд дастгирии шумо бисёр шуд, мо видеоҳоро зуд бовардан мегирем. инам хе дастгирӣ кунед бародаро. ҳазор раҳмат бародаро барои дастгиритон, барои лайкмонитон. видеоро падилиса мекунед. ҳазор раҳмат. аллоҳ нигаҳбони ҳар яктои шумо бошад бародаро. хай дӯстони азиз, ҳама киса саломат бошен. аллоҳ мададгори ҳамаи мо шумо бошад. хай дӯстони азиз, то видеоҳои оянда. хай.